аз тоҷикистон ки мошин тавлид намекунад дар 6 моҳи имсол содироти он ба хориҷ 8 баробар афзоиш ёфтааст. дар ин муддат аз кишвар бо арзиши 28 миллион доллар мошин фурӯхтаанд, аз ҷумла ба кишварҳои халиҷи Форс. мошинҳои каланвагерое ки дар ҳудуди тоҷикистонан ҳамёро ба Дубай чӣ карда истоданд, содир карда истоданд. қиматтар аз ҳамон мошинҳо ба мо прямои меяд, мошинҳо арзон меяд ва мо баъд ба Дубай рафта қимат мефурӯшанд, каме қимат мефурӯшанд. харидорони мошинҳое ки тоҷирони тоҷик аз кишварҳои узви иттиҳодияи аврупо ва бахусус кишварҳои соҳили Балтик меоранд, дар кишварҳои ҳамсоя низ кам нестанд. қирғизистон мебаранд, афғонистон мебаранд. афғонистон бисёртарги ҷипҳоя мебаранд, барое ки дар онҷа дар талаботи онҷа ҳамин мошинҳои баланд ба фикрам ҷавобгӯянд, ба ҳамин хотир авоя мебаранд. буҳрони иқтисодиву поин омадани қимати мошинҳо дар дохили тоҷикистон ва кам шудани харидор тоҷиронро водор кардааст ки берун аз кишвар мизоҷ ҷустуҷӯ кунанд. ин тиҷорат як манбаи воридоти арзи нақди хориҷӣ ба мисли доллар шудааст ки ҳоло дар тоҷикистон камчин аст. айни замон намегузоранд бозори сарди мошинфурӯшӣ якбора касод шавад. дар бозори мо тақрибан аз 1100 то 1600-1500 мошин ҳар ҳафта ворид мешавад. ҳамин 1500-1600 мошин то 150-200 мошини ҳамин оромона савдо шуда аз бозор баромада мераванд. аз соли пеш зиёдтар буд, то 300 то 250 то 3000-3500 мошин медиромад. ҳозир нест, мошинам камайд. мизоҷон мегӯянд бо вуҷуди поин омадани қиматҳо зӯрашон ба харидани мошин намерасад. хаяхин мошиношон ҳамин ҷай на чангошон як ваҷава як мумкин як 2 моҳ 3 моҳи шуда ҳамин ҷава мондагиан ай мошиношон. ҳозир инҷа мо чанд мошина рафтем, автомошинара нигоҳ кардем, мисоли гап 70 000 сомон, 85 000 сомон, мисоли гап 30 000 сомон, 40 000 сомон, мисоли гап ва ё нархҳои пеша мегиранд, ба курси пешина ки мегиранд, мисоли гап ҳамон нархи қабида ҳозир мисоли гап курси мо хестагия камтара қимат хиёл мекунад. соли гузашта ба тоҷикистон 18 000 мошин ворид карданд ки дар муқоиса ба як соли пеш 5% камтар аст.